муборизаи додгоҳии ду модаркалон барои ҳаққи тарбия ва муроқибат аз танҳо набераашон аз рӯи мусулиятомез ҳал шуд. Додгоҳе дар шарқи Тоҷикистон тасмим гирифт, ки аз рӯи тақвим ба ҳар яки онҳо рӯзҳои муайяни нигоҳубини Оминаи 4-соларо фароҳам оварад. мурофиа моҳи марти имсол дар додгоҳи ноҳияи Сангвор тавелдараи собиқ шурӯъ шуда охири моҳи август ба анҷом расид. дар ҳукми додгоҳ қарор шудааст, ки ҳамакнун кӯдак 10 рӯзи ҳар моҳ метавонад бо модаркалони падарӣ ва 20 рӯзи боқимонда бо модаркалони модариаш бошад. ин баҳс дар ҳоле ҷараён гирифт, ки падар ва модари аз ҳам ҷудошудаи Омина баъди чанд моҳи таваллуди духтар аз ҳам ҷудо шуда беш аз 3.5 сол аст, ки дар муҳоҷирати корӣ дар Русия ба сар мебаранд. модар дар синни 7-моҳагии духтараш бо ҳадафи кору даромад Тоҷикистонро тарк кард. дар давоми наздики 4 соли охир кӯдак дар тарбияи бибии модариаш буд. Тило Сафар ва як корманди додгоҳи ноҳияи Сангвор рӯзи 7 сентябр дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, ҳар ду модаркалон ба сӯзиш омаданд ва парванда ҳам қатъ шуд. ба гуфтаи ин масъули додгоҳ, дар пайи даъвои бибии падари Омина комиссиони махсус шароити ҳар ду хонаводаро ҳам таҳқиқ кард. Тило Нордунаи ва модаркалони падари Омина, ки талош дошт кӯдакро пурра ба тарбияи худ бигирад, мегӯяд аввал дар ин даъвои худ истодагарӣ кард ва ҳатто ба додгоҳ пешниҳод намуд, ки кӯдакро ҳар моҳ 15 рӯз бо ӯ ва 15 рӯзи дигар бо бибии модарӣ монад. ҳоло ин модаркалон аз он хушҳол аст, ки кӯдак ҳамроҳаш аст, бояд баъди чанд рӯзи дигар ӯро ба хонаводаи модар пас гардонад. баҳсу ҷанҷоли ду модаркалон дар Сангвор бар сари набира чанд моҳ боз идома дошт. ба иддаои Тило Нордунай ва модаркалони Омина, набирааш дар дасти наздикони модараш хуб парасторӣ намешуд. Тило Нордунаева мегӯяд, кӯдак чандин муддат дар парастории як духтари наврас қарор дошт ва маҳз ҳамин ҳам онҳоро водор кард ба додгоҳ шикоят баранд. ба баҳси ин ду модаркалон нозирони минтақавӣ ва комиссияи ҳуқуқи кӯдак ҳам ворид шуданд. онҳо якҷо вазъи нигоҳубини кӯдакро омӯхта хулосаи худро ба додгоҳ ироа карданд. хулоса ҳам ин буд, ки беҳтар аст кӯдак бо бибии падариаш монад. аммо ҷониби модари кӯдак иддаҳоро дар робита ба ин, ки Омина дар шароити бад тарбия мегирад, рад карда буданд. Гулбаҳор Қандова, бибии модарии кӯдак, дар як суҳбат бо Радиозодӣ гуфта буд, аз аввал хонаводаи падар Оминаро чун набираи худ эътироф ва суроғаш намекарда. баҳси додгоҳи ду модаркалон барои ба тарбияи худ гирифтани набира дар ҳоле идома дошт, ки волидони Омина аз моҳҳои аввали таваллуди ӯ дар муҳоҷират қарор доштанд. сарнавишти Оминаи 4-сола ҳам шабеҳи садҳо кӯдакони дигар дар Тоҷикистон аст, ки волидон онҳоро дар тарбияи падару модари худ гузошта роҳи муҳоҷиратро пеш гирифтанд. созмонҳои корбӯзанон мегӯянд шароити бад, алименти ночиз ва муҳоҷир шудани модарон як баҳси нав баҳсо сари ҷои зисти кӯдакро бештар кардааст. бунёди кӯдаки Созмони Милали Муттаҳид ё ЮНИСЕФ бо анҷоми як таҳқиқот дар чанд соли пеш фарзандони муҳоҷиронро ба далели дурии падар аз хонавода саркаш, осебпазир ва таҳдиде ба ояндаи субот дар ҷомеа унвон карда буд. дар ин таҳқиқоти ЮНИСЕФ, ки 4 соли қабл анҷом шудааст, вазъи 5000 нафар аз хонаводаҳои муҳоҷирон пурсида шудааст. аксаран фарзандони то 15 сола гуфтанд, ки худро танҳову аз ёд рафта ва бепуштибон эҳсос мекунанд ва азият мекашанд. тибқи маълумоти расмӣ, дар соли 2016 беш аз 80 000 зан аз Тоҷикистон ба муҳоҷират рафтанд. таҳлилгарон мегӯянд, барои ба воя расонидани насли солим бояд бо ворид намудани тағйирот дар қонунгузорӣ масъалаи алиментпулии кӯдакони оилаҳои аз ҳам пӯшхӯрда ҷиддӣ гирифта шавад ва барои занон танҳо дар дохил шароити корӣ фароҳам шавад, то тавонанд ҳадди ақал то замони мустақил шудан кӯдаконро аз меҳр ва тарбияи худ дур накунанд.